масъалае ки сурати мара дар додай, масъалае ки қатма ягон ҷанг даъво каабад, масъалае ки ягон то есть ягон байни ма ва мо ягон гап гузашта буд. Бародарҷонон, ягон бадил нагирен. ин соҳаи интернет мешава ихел. Барои ҳамон қадар бояд ки мо ҳама вақт хуб бошем, ҳама вақт дар хубӣ тайёр бошем, дар хубӣ карданам тайёр бошем. Барои ҳамон қадар бародаро комент ки мара ки ҳурмат кунен, ки эҳтиром ки кунен, далчи видеоро дар конца тамошо мекунен. иншааллоҳ боварӣ дорам просто лайк комментариятотон намонен, худаш мерава. ҳамин ссилкаи видеош, ҳамин каналаш дар ми таҳма мемонуш. ҳамин ҷои комментария менависонӣ, шуби комент нафаҳмен, падроб намефаҳмем ки ҷои комментария менависонӣ, ҳамҷа мезаниш, худаш рост дар канали ҳам медорен. худо нигаҳбонтон. Адомед ки граница раҳкиен, алҳамдулиллоҳ ки ҳамин акамон граница мерава. аз доми ҳамин бародаратон гап занен, иншоаллоҳ ба ҳамраҳи худо. аввалаш парвардигор соқ саломат мегира мебаратон, и мегира меоратон. мошинои комфорт шуморо ждат ки истай. занг бизанен, охи бародарҷон, шумо вора занг мезанен, во занг мезанан, мора меган ака аллоҳ баракатта, чӣ хизмат кунем, чӣ кор кунем, ака чӣ кори хайриявия, дар куҷо садақа кунем. барои ҳам бародарҷон, занг бизанен шерои алло. хайк маиш. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соқ саломат ҳастен. бародарои азиз, аблошкаи видеоро диден. шермардо, шерватано, шермардои тоҷик, яъне бародарои қанди худам. просто медонам аз шумо чӣ хоҳиш дорам бародаро. шумо биен ҳамин гапи ҳамин бародаратона ки алҳамдулиллоҳ любое время дар ми хизмати любое то чахтам не наген. просто нами комментариява лайк бизанен. ами видеои мара инамира хатя як 5000 лайк шава. хоб баъд як се-чор гуфтанӣ дорам бародарҷонам. ана ҳамин бародаре ки диденаш дар ҳамин ҷа, ҳамин бародар каналаш гум шудагай. алҳамдулиллоҳ ки аллоҳ баракатш бита, инсони хубай. хайма ака мешава, ин хел дурунода мешава бародарҷоно, ягон разбор мешава, ягон мисуса мешава, мард бача бояд ба дил нагира. мо бояд яъне ки ба дил нагирем. иншоаллоҳ ки парвардигори мо бандаи бекинаша, бандаиш ки кина намегира, бандаиш ки мақсад мебахша, мега ки ба гузашта салавот мега. парвардигор ҳамин бандаша доимо дар амони худаш яъне ки нигаҳ мекуна бародарҷонон. барои ҳамин қадар мо ки ба дастаем ки бояд кина бигирем, бояд ки зиқӣ кунем. валлоҳи қасам мехӯрам бародаро, ай сидқи дил мегӯм, ай сидқи дил, ҳамин бародар просто каналаш удалит шид ку ман бениҳоят зиқ шидам. бениҳоят ман зиқ шидам ки ман гуфтам ҳамин канали ҳамин бародар Холиқов Рамазон удалит шидагиай. барои ҳам бародарҷоно, каналаш 5000 чанд қадар ай. ман чӣ хоҳиш дорам? ман аз шумо хоҳиш дорам ки канали ҳамира хатяби 10000 кунем ҳама каса. хатяби 10000. ҳамин шумо мара ҳурмат мекунен, ҳамин шумо мара эҳтиром мекунен. биен ҳамин бари ман дар чих бесен, ҳамин бародара каналша хатяби 10000 чия чим таҳвил мекунед, тамом худаш мешава. биен шербачо, ман боварии комил дорам ки иншоаллоҳ ба амраи худо шумо ин кора мекунен. мо боварӣ 100%. хоб мерем сари масъалаи дигам бародарҷоно. ҳамин суратҳое ки биромадан дар ҳамин ҷа, ҳамин бародаро гум шидагиянд. бародарое ки агар ки дар куҷое бошен, хонатон занг бизанед ки хонагиётон алахон шидагиянд. хонагиётон алахон шидагиянд. мақсад яъне ки занг бизанед. ма ови дидаи ҳамин падарошона мебинам ку алло шоҳидаи дилои ҷигарам хун мешава. барои ҳам бародарҷоно, ҳар ҷое ки мерен, ҳабача як сабшена я занга гуза ки мисол падар модар, ман ҳамин қадар связа яки бро ман натонистам алахо нашен. барои ҳам қадар аллоҳи меҳрубон мардими ғариби мора нигаҳбон бошам. сеюмаш бародарҷоно, кадомед ки ай Тоҷикистон миёен кор марҳамат биёен дакмин пакмин ҳамаша мекунан иншааллоҳ.
кадомит ки граница мерен миёен ҳамаша мекунем иншоалло ба амраи худо кадомит ки пад Москва дорен дакмин бародарҷоно марҳамат ина биёен кор нури дида тоҷи сар аюи ки мерен дар як ҷо фантон мекунанд сумтон наметан намедонам ким чи фирмаи пика мика ким чи намехели чизош мерен фантон мекунанд наметантон бародарҷонам биёен кор кун албатта ки ҳо камтар кори молодёжнак яъне ки камтар вазминтарая не ки бародарҷоно на фандай на фребай на ягон ҷои дигар тӯли чанқа мешава алҳамдулилло кор кесем мешава хайг алҳамдулилло ки омезтам бародаро но яъне ки бекорот бошен марҳамат ина биёен корда сева хрокат мета бародарҷоно ҷои ховот мета ай ҷои ховот хай 1800 рубл мегира 15 рӯз задешка ҳай 15 рӯз пас оилекта бе ягон задешка бе ягон чиз яъне ки мегирӣ времяи кориш яъне ки бародарҷоно ай соати 8 медроен корда соати 5 да буд мекунен 6 да буд мекунен 7 да буд мекунен а так бигирем времяи кориш ай соати 8 то соати 7:30-8 ҳамин хелай кор объёмай бародаро нормальни оиле гирифтесам бачо ай 60 то 70 80 то 90 тара мегиранд алҳамдулилло гирифтестан се намуд се хай мехоҳӣ ки нормални сум мегирӣ медоӣ нормални кор мекунем бародарҷонам яъне ки ягон фанду фребиш нест алҳамдулилло пӯшоки корид мета попши корид мета бо чиай яъне ки пӯшоки корӣ яъне ки агар як сол кор кунӣ як сол ки кор кунӣ як моҳаи дигар отпускноид мета сумта метад кор намекунӣ сумта метад дигар чӣ кор куна бародарҷоно алҳамдулилло ки кор официални кор ҳама 100% кор ба договор ба тамоми намуда ба тамоми қоидааш қатӣ на фандай фреб на ҳеҷ на як аз як гапат мега на чи просто кор мекунӣ калата хам мекунӣ яй пай кор шинанат мегирем бародарҷоном кадомит ки боша марҳамат ина ин номерои ма ҳай ватсап яъне ки номеро да уқа ҷавоб додаку кӯшиш мекунам ҷавобтум яъне ки натонистам бародарҷоно метавонем ки ин номеро да бурен ин номеро да ҳамун одамеай ки яъне ки дар мо кор ҷавоб мегӯяд то есть ба кор мегиратон медрорантон бародарои азиз инам хеле ана бо чӣ кор кунем бародарҷоно дигар ҳичи хайр ҳамин суратҳоро мемонам бародарое ки ҳамиёро мешиносен медонен хоҳиш аз шумо мекунам як занг бизанен як зангават кунен ки шутоби ҳамаи бародаро ба ҷову маконшона биёяд боқӣ дар амони аллоҳ бошен худованд гузаштагонтонро раҳмат куна бемориётона шифои комил бита безанотона соҳиби зан куна бешавҳаротона соҳиби шавҳар куна аллоҳу акбар худованд дар амони худаш нигаҳтон дорад